подкасти мо навори мо барои духтурону ординаторон нест. Мо иҷа кӯшиш карда истодем ки бо забони оддӣ мардум фаҳмад. 20,000 сомон бемор метавонад дар як моҳ сарф кунад агар бо ҷуфт сарф кунад. Фарзанд писар шавад. Там 3 духтар дорум, 4 духтар дорум. Ягон тавбати ман дабука ки писар шавад. Ҳастан ҳам хеле тавбатҳо вуҷуд доранд ё ин ки не. барои ҳамин аввал проблема муайян кардан дар кор, баъд дору истеъмол кардан дар кор. Ҳама вақт ин ҳам хеле аст. дӯстони азиз, пеш аз шурӯи подкаст мехоҳам як чанд нуқтаи муҳимро ба шумо фаҳмонам. Якум, навори бениҳоят муҳим аст барои худи мо ва барои шумо. Ҳатман дар навор лайк гузоред, ба дӯстони худ равон кунед ва инчунин дар комментария ягон чиз нависед. Ин сабаб мешавад ки навор паҳн шавад. Дар ин навор мо пурра дар бораи бенаслӣ суҳбат кардаги ҳастем. ва дуюм чизи бениҳоят муҳим, дӯстони азиз, ба клиникаи Евромед ки клиникаи урологӣ ва гинекология ҳаст, метавонед доимо пас аз навистан танҳо муроҷиат кунед. мо ҳар рӯз аз соати 8 саҳар то соати 5 бегоҳ беморонро қабул мекунем, фақат ғайр аз рӯзи якшанбе. Рақамҳои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои клиникаи Евромед аст. WhatsApp дорад. Агар ҳоло барои шумо лозим ҳам набошад, ҳатман сабт кунед. агар лозим шуд, метавонед нависед, номнавис кунед, марҳамат биёед. Пеш аз омадан ҳатман ба рақамҳои WhatsApp нависед. дар вақте ки барои шумо қулай аст, худро номнавис кунед ба назди ман ё духтурони дигари клиникаи Евромед ва инчунин гинекологи клиникаи Евромед марҳамат биёед ва то қадри имкон барои шумо кӯмак мерасонем. хуб, биёед шурӯъ мекунем подкасти имрӯзаро. ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз дар подкасти навбатӣ дар мавзӯи бенаслӣ суҳбат мекунем ва дар подкасти имрӯза даъват кардаги ҳастем роҳбари шуъбаи урологии клиникаи Евромед Маҳмадшоиф Ёқубҷон Аҳлиддинишро ва инчунин духтури дигари клиникаи Евромед Избасаров Охунҷон. Ташаккури зиёд барои омадан ба подкаст. хуб, якум суолро аз Охунҷон мепурсем ки бенаслӣ гуфта чиро мегӯянд? салому алайкум акай Умарҷон, ташаккури зиёд аввало ки барои даъват. Беҳад хурсанд ҳастам барои дар подкаст иштирок кардан. бенаслӣ гуфта ҳолотеро меноманд ки дар тӯли як соли оиладорӣ бо алоқаи ҷинсии доимӣ бе истифода аз ягон хелри фола фарзанддор намешавад, яъне ки ҳомиладорӣ ба вуҷуд намеояд. Ин аст бенаслӣ. бояд дар назар дошт ки ҷавонони ҳозира саросима нашаванд, яъне ки як сол гузарад, баъд гуфта мешавад ки ягон проблемаҳои ҷиддӣ бошад, ягон беморӣ дошта бошанд ки аз пушти вай бенаслӣ дошта бошанд. бале, Охунҷон, аҳамият додаги ҳастам. дар байни мардуми мо агарам як 2 моҳ зиндагӣ кунам, бечора фарзанддор нашаванд, баъд сар меша проблема. ягон гап ҳаст, рӯбоҳ ҳаст, шер аст, паланг аст, кадом ҳайвонеро касе медонад, гуфтан мегирад. баъд аҳамият додаги ҳасти Охунҷон ки киё қуш мешаванд дар ҳамин яъне муносибати оилавиишон. да даже то ҳамсояшон хуш ҳастанд. ҳамин мебарад кӯча то ҷирояму шаҳр ягон гап ҳаст пурсол мешаванд. бояд қайд кард ки психологическое давление роли муҳима бозӣ мекунад барои фарзанддор шудан. вақте ки зану шавҳар доимо дар фикри фарзанд ҳастанд, онҳо бояд озирашда танҳо дар фикри худашон бошанд, ҳамдигарро шиносанд, нағз бинанд, байни онҳо муносибати бошад. бале. баъд як нуқтаи дигарро ман мехоҳам илова кунам ки бенаслӣ чӣ хеле гуфтем, дар давоми як сол агар алоқаи ҷинсӣ кунанд бе истифодаи фола ё контрацептив агар нашуд, агар синни соли зан аз 35 боло бошад, дар давоми 6 моҳ агар насл нашад, мо аллакай диагнози бенаслӣ мегузорем. диагнози бенаслӣ диагноз аст, яъне ҳамчун беморӣ аст. як сол нашуд, пас ягон гап ҳаст, ягон сабаб дорад, пас омада аз ташхис. бале, Охунҷон, як савол аст. мард ва зан бояд дар як ҳафта чанд маротиба алоқаи ҷинсӣ кунанд ки шанси фарзанддор шудан зиёд бошад? бале, беҳад саволи хуб аст. то ки ин саволро ма ба ман беморон намедиҳанд ки чӣ хел алоқаи ҷинсӣ кунем, чанд вақт пас алоқаи ҷинсӣ кунем то ин ки амун фарзанддор шавем, шанс бисёр шавад, ҳомиладорӣ ба вуҷуд биёяд. дар ҳақиқат гирем агар амин 2 рӯз пас алоқаи ҷинсӣ кунад, беҳад хуб мешавад, барое ки то ин муддати вақт аллакай ҳамун сперматозоидаи нав ҳосил шуда аллакай метавонад ки ҳомиладор кунад, бордор кунад. яъне бисёр як китоб хонда будам, китоби европейский буд. дар он ҷо омадаги аст ки агар ҳамун қадар алоқаи ҷинсӣ зиёд бошад, ҳамун қадар шанси фарзанддор шудан зиёд мешавад, лекин ба шарти хоҳиши зану ва мард. хеле не ки худ ман маҷбур кунам ҳар рӯз кунам. вақте ки ту хоҳиш дорӣ, организм талаб кардаги истодааст, возбуждат шудаги ҳастӣ, бигзор ки як рӯзда сар ку бегоҳ ку ҳама рӯза ҳамун қадар алоқаи ҷинсӣ зиёд бошад, ҳамун қадар шанс зиёд мешавад.
барои чи ҳамин нуқтаро дар ҳақиқат зуд қайд кардӣ, ба хотире ки бисёр беморон мебиёянд, мегӯяд ки маро гинеколог гуфтанд ки 3-4 рӯз пас алоқаи ҷинсӣ кунед. ин хато аст. Хато бояд аст. мо ҳамин чиза қайд кунем ки алоқаи ҷинсӣ шумо ҷавон бошед, Бале. масалан мебахшед 22-23 сола 25 сола бошед, шумо ҷавонед, шумо барқароршавиятон тезтар аст, барои шумо бояд зиёдтар алоқаи ҷинсӣ кунед. аз синни соли калонтар бошад, бале мешавад мо бигӯем ки 2 рӯз пас кунед ё ки 3 рӯз пас кунед, лекин дар ин синни соли ҷавонӣ бояд шумо зиёдтар бо як нуқтаи муҳим аст, бисёр беморон бо ҳамин саволо метиҳанд, мегӯянд ки баъди алоқаи ҷинсӣ кардан аму эякуляти нутфае ки мо хориҷ мешавад дар рӯи маҳбали зан, вақте ки оила мехезад аз ҷоз, ҳамаш мерезад. бояд як чизи дигар қайд кунем ки ҳангоми баъд аз алоқаи ҷинсӣ вақте ки эякулятсия шуд, бигзор ки як 3-4 соат бояд оромӣ бошад, зан бояд хуб равад, нахезад аз сразу ҷош. нахезад аз ҷош, нарафта обозӣ накунад, бояд оромона хуб равад. бале ин чи ҳам муҳим аст, бисёр мепурсанд. баъд ҳаминҷа савол метиҳам бисёриҳо ки кадом поза қати бале алоқаи ҷинсӣ ва ки ин чӣ мепурсад ки вақте ман тамом мекунам намепарад мегӯям. бале ман мегӯям ки ягон каси паронданӣ бошад. бале нахайр, бале гуфтӣ, бале устодо. девола шикофта девош кунед. напарадам агар дохил шавад, вориди ҳамон маҳбали зан шавад, агар спермограммаи шумо хуб бошад, сперматозоиди солим, шанстон зиёд аст. охунҷон саволи дигари, сабаби асосии бенаслӣ дар мардон кадомоянд? мо ҳамчун уролог андролог гап мезанем, барои ҳамон мода сабабҳои занона бисёр аст, женский фактор, лекин мардонам бисёр аст. пеш аз ҷавоб додани охунҷон бояд қайд кунем ки подкасти мо, навори мо барои духтурону ординаторон нест. мо инҷа кӯшиш карда истодем ки бо забони оддӣ мардум фаҳмад. дуруст. бале акайкуҷо дуруст гуфтед. инҷа мехоҳам ки озод гап занем, камтар рӯшантар бошад, фаҳмотар бошад барои мардум, барои ки ин саволое ки ҳози мо гап мезанем, ҷавоб метиҳем, дар ҳақиқат қариб ки ҳар як беморое ки назди мо мебиёянд ин саволро медиҳанд. аз ҳамин навор мебинанду аллакай савол ба савоби худ ҷавоб мегиранд. акай Умарҷон чӣ хеле ки сабабҳояшро пурсидед, савол асос ҳам дар зан мешавад, ҳам дар мард. лек дар менталитети мо як чизе ҳаст ки зиёдтар вақте ки ҳомиладорӣ ба вуҷуд намеояд, вақте ки фарзанддор намешаванд, зиёдтар аз тарафи зан мебинанд. занро мебаранд ба духтур, табобат мекунанд, мард бошад дер мебиёяд. вақте ки мебинад ки аллакай аз тарафи зан ҳамаш 100% аст, ягон проблема ба қавле гӯем надоранд. дуюм сабаб гирем инҷа гормонҳоро назар кардан дар кор аст, барое ки дисбаланс гормонов роли муҳимро мебошад. инам сабаби пасшави сперма. бале ва сеюм дар инҷо инфексияҳое ҳастанд ки дар мард метавонад бошад, инфексияҳои махсус роҳҳои пешобдонда ки аст, роҳҳои пешобравда яъне ки ҳастанд, инҳо ҳам роли муҳимро мебозад. ва боз агар гирем факторҳои берунае ҳаст ки ин ба табобата не, ин бояд ҳамун образ жизни ҳаёти худро, ҳаёти солим агар бошад, яъне ки аз хӯрдан фастфуд набошад, гамбургер, газированные обҳое ки газдор ҳастанд, онҳоро истифода накунанд. ва боз ҳамон хӯрокҳое ки химия дорад бисёртар, яъне ки ҳамон чизе ки фастфуд гуфтем, дар он ҷо ҳамон химияом ҳаст, ҳама чиз ҳаст. ва беғайр аз ин, боз аз ҳама проблемаи асосие ки дар мардон дида мешавад, бисёртар роли муҳимро мебозад, ин ҳамон нӯшидани нӯшокиҳои спиртӣ ва ҳамчунин тамомкашӣ. калян чӣ? бисёриҳо вақте мо мегӯем ки сигаркашӣ, арақ нӯшидан ё хубҷон мегӯяд ки ака калян дохил намешавад, ҳолон ки калян 100 маротиба аз сигор ваш инҷа акай Умарҷон носам ҳамчунин дохил мешавад, чӣ хеле ки ҳамон мардонда ҳастанд. ба баъзеҳо мепурсанд охунҷон мегӯяд бобои ман 100 солаш нос мекашад, лекин 12 фарзанд дорад, ё чӣ мо бояд бигем? акай Умарҷон вақте ки гирем, агар статистика гирем, 100 кас агар мисол носкаш бошад, 100 кас нос накашад, дар ин ҷо шансе ки ҳамон мардоне ки намекашанд ҳамин чизро, яъне ки ҳамон одати бад надоранд, шансшон зиёдтар ҳастанд барои муомиладоршавӣ. инҷа статистикаро мо назар мекунем, бисёриҳо фикр мекунанд ки як нафар мисол шуда наметавонад як бобои шумо. масалан мегӯем ки носкашӣ ба бемории рак меорад, бобои худашро дига аст ки рак шудагӣ нест дар ҳақиқат, лекин боз бобоҳои дигарои одамҳое ҳастанд ки рак шудагӣ ҳастанд. рак ратавои полости, яъне дохили даҳон ё ин ки меъдаву сурхуда ва ғайро. барои дӯстони азиз, мо аз ҳамин чиз назар меафканем, ба хотире ки мо духтур ҳастем, мо чизро бисёртар мебинем. хуб, дигар суол метиҳем. Яқубҷон, яке аз сабабҳои бенаслӣ гуфтем ки варикотсела аст. худамонам дар клиника бисёр ҷарроҳӣ мекунем бо усули микрохирургӣ. барои чӣ варикотселе ба бенаслӣ оварда мерасонад? Варикотсели ин васеъшавии рагҳои моя, на варикозная болезнь. ҳамин рагҳое ки ба тухм рафтаанд, онҳо кушод мешаванд, гардиши хун дар тухм вайрон мешавад. вақте ки пример, агар мо ҳаминҷа чилик гардиши хун дорем, агар мо ҳамин чиликка бандем, гардиши хунаш вайрон шавад, оста ҳамин чилик майда мешавад.
худованд тухм ҳамин хилофардагӣ аст ки мисол занҳо ҳам тухм доранд, онҳо дар дури шикам аст, а мард дар дури моёҳо берун аст. Барои чӣ? Барое ки температураи дар тухмо қариб 1,5 градус нисбат ба температураи бадан поёнтар аст. вақте ки варикатсели мешавад, температура дар ҳамин тухмо баланд мешавад. ва ҳастанд дигар сабабҳое ки метавонад ба пасшавии сифати сперматозоидо оварда расонад варикатсели. барои ҳамин вақте ки бемор варикатсели дорад, мо бояд варикатсели онро бартараф кунем. бале бисёр мепурсанд ки ма масалан рӯзам ҳамин масъаларо суҳбат кардагӣ будем, мегӯяд ки ака варикатсели дорам, дар ҳақиқат спермограммам хуб аст, на 2 моҳ шуда оиладор ҳастам, фарзанд нашудааст, ман бояд ҷарроҳӣ кунам ё ки не? Бале, вақте ки дар муддати 1 сол фарзанд намешавад, вале шумо варикатсели доред, шумо бояд ҷарроҳӣ кунед. ҳастанд ташхисҳое ки мо метавонем чуқуртар ҳамин анализи спермограммаро изучат кунем. ҳаст анализи тест на ДНК фрагментатсияи сперматозоидов. метавонад варикатсели ДНК-и ҳамин ҳуҷайраро вайрон кунад. барои ҳамин агар бемор варикатсели дорад, мо асосан ба ҳамин анализ равон мекунем. агар анализ положительный баромад, мо беморро свобода мекунем. агар ҳама хуб аст, параметрош аҷоибот аст, ДНК фрагментатсия хуб аст, моя хуб аст, дард намекунад, лекин варикатсели дорад, на 2-3 моҳ шуд оиладор аст, кӯдак нашуда истодааст, дар ин ҳолат мо бояд ҷарроҳӣ кунем? дар ин ҳолат на дар наблюдение, дар муддати 1 сол чихеле ки гуфтем, мо бояд назорат кунем. бале, ҳаст ҳолатҳое ки одамо варикатсели 3 дараҷа дорад, лекин 3-4 кӯдак дорад. барои ҳамин ҳама вақте шуморо диагноз мондан варикатселе, биёед як бор дигар клиникаи Евромед, мо мебинем. ҳам мегӯем ки дар кор аст ё дар кор нест. ҳамин ҳамарӯза акай Умар ба назди ман беморон мебиёнад, ҳичи агар хато накам қариб 3-4-5 то 5 нафар яхе ҳолато бемории варикатсели дорад, мегӯям додари шуморо чико кардан дар кор нест, шумо равед хона. Хурсанд меравад, чанд ҷода ҷарроҳӣ гуфтагӣ ҳастанд, пеши ман мегӯям бародар, барои шумо ҷарроҳии айни ҳол дар кор нест. ҳатто яхе гирем ҷарроҳӣ калон ҳам нест, микрохирургия аст, баъди 2 соат ҷавоб метем хона, лекин ба ҳар ҳол ҷарроҳӣ аст. бемор болои ҳамун оператсиони стол бромардан барои бемор стресс аст, хоҳӣ нахоҳӣ. акай Умарҷон, як чиз дига инҷо илова кардани ҳастам. чихеле ки мо варикатселро сабаб гуфтем, боз метавонад ки ҳамин варикатсел барои бенаслӣ сабаб набошад. барое ки баъзе нафароне ҳастанд ки варикатсел доранд, аммо фарзандам доранд. дар ин ҳолатҳо мо ҷарроҳӣ намекунем, барое ки бисёр беморон вақте ки мебиёянд мегӯянд ака чӣ ба ӯ варикатсел дора, фарзанд дора, ман надорам. барое ки махсус дар ҳамин кас мумкин ҳамин чиз зарар дода бошад, мумкин аллакай таъсирша расондааст, барои ба бенаслӣ овардагӣ аст. ин хел моментҳо ҳам ҳаст. бале, дар ҳолати варикатселе агар первичное бесплодие бошад, яъне ягон бор фарзанддор шудагӣ набошад, мо ҳамҷа мехоҳем фаҳмонем первичное бесплодие чи аст, вторичное бесплодие чи аст. первичное бесплодие вақте ки ягон бор ҳомиладор шудагӣ нест, ягон фарзанд надорад, ҳомиладорӣ, факти ҳомиладорӣ ягон бор набуд, мо первичное бесплодие мегӯем. вторичное бесплодие агар ҳатто факти ҳомиладорӣ бошад, выкидиш бошад, чизе бошад, ҳамин ҳомиладор шуда бошад, аллакай вторичный мешавад. дар 35% ҳолатҳо сабаби первичное бесплодие, аввалин дараҷа бенаслии аввалин дараҷа варикатсели мешавад. дар 80% зиёдтар вторичное бесплодие, яъне бенаслии дуюм дараҷа, сабаби асосияш дар варикатселе мешавад, дар мард. барои ҳамин дӯстони азиз, дар шумо ҳамин диагноза гузоштанд, бор дигар такрор мекунам, биёед бибинем, агар сабаб дар ҳамин бошад, мо метавонем барои шумо кӯмак кунем. баъд як чиз дигар аст, Ёқубҷон мегӯяд ки мо варикатселе кардем, лекин всё равно спермограммамон баланд нашуд. ҳамин ҳолатҳо дар ман ҳастанд, дар шумо ҳам боварӣ дорам мешавад. барои чӣ одама варикатселе диагноз мегузорем, спермограммаш паст аст, лекин ҷарроҳӣ мекунем, фоизаш баланд намешавад. але хеле беморро первични параметрои спермограммашона дидан дар кор аст. пеш аз ҷарроҳӣ чӣ хеле буд? чӣ хеле ки статистика нишон медиҳад, дар 6% ҳолатҳода баъд оператсияи варикатсели спермограмма нағз мешавад. ин чизам бояд учитбат карда шавад. яъне ки мақсад агар шумо ҷарроҳиам кунед, барои чӣ ман ин гапа гуфтам Ёқубҷон, ба хотире ки беморро вақте мебинанд мегӯянд ака ман варикатсели маро ҷарроҳӣ кунед, ягон бор якумаш ки ман ягон каса маҷбур намекунам ки омада дар клиникаи мо кунанд, вале ба ҳар ҳол мегӯяд агар шумо масалан ҷарроҳӣ кунед, гарантия метиҳед ки ман фарзанддор мешавам, гарантия метиҳед ки спермограммаи ман хуб мешавад. ман ҳама вақт мегӯям ки ака ягон нафар гарантия наметиҳад, ягона чизе ки мо кафолат метиҳем ин ҷарроҳии шуморо ба сатҳи олӣ мегузаронем. тавбатонам ҳамин хел стандартҳои байналмилалии ҷаҳонӣ, ассотсиатсияи урологони Аврупо, Амрико, лекин спермограммаи шумо чӣ хел мешавад, ҳеҷ кас намедонад, фақат худованд медонад. акай Умарҷон, инҷо як чиз дигарро кайд кардани ҳастам. вақте ки гарантия меравад, бисёр беморон дар ҳақиқат аз мо намепурсанд ки гарантия дорад ё не. боз ман дар ин ҷо мегӯям ки мо гарантия ба вай метиҳем ки дар ҳақиқат дар вақти ҷарроҳӣ мо ҳамун асбобҳое ки ҳаст махсус барои варикатсел, барои ҷарроҳии мармар,
یعنی که این همون میکرودوپلری که ما استفاده میبریم، یعنی بینوکولярní که очky. بینوکولярní очky میکروسکوپ کلان کردن نشون میدن برای اینکه اونجا میکروخیرورگی است، اونجا مثال کاری نازک است. ما همه این رو استفاده میبریم. در حقیقت با استاندارد جهانی کار میکنیم، یعنی که ما با این گارانتی میتیم برای اسپرموگرام باز بالان شدن باید که باز طبوبات کرد. бале оиди сабабҳояша гап задем. Яқуб як чизи дигарро нагуфтем. Охунҷон, ҳаст ҳолате ки идиопатическое бесплодие аст. Бемор мебиёяд, ҳамсараш аз вай мегузаронем дар клиникаи Евромед. Мо гинекологам дорем, метавонед аз ин пас ҳамроҳи ҳамсаратон биёед. Мо мебинем ҳамсараш солим аст, тухмдонҳо, намедонам, трубки, всё идеально гуфти Русо. Мардам мебинем параметрҳои спермограммаш аҷоибот аст, лекин фарзанд нашуда истодааст. Мо инро дӯстони азиз идиопатическое бесплодие мегӯем. Инам бояд мо фаҳмонем, яъне ки бесабаб, сабабашро намедонем. Тахминан дар 20% ҳолатҳо, ҳамин хеле ҳолатҳо мешавад 15%, 20% ки мебиёяд бемор ҳама сад аст, лекин фарзанд намешавад. Ҳастан ҳолатҳое ки баръакс сперма дар замин аст, 5 миллион спермограмма дорад, ин тяжелая степень олигоспермия аст, лекин фарзанд доранд. Ин хеле ҳолатҳо ҳам ҳастанд. خب بیاید اکنون درباره دیاگنوستیکا یعنی معاین کردن سبب‌های بین‌نسلی صحبت می‌کنیم. یا خودجون کدام دیاگنوستیکی اصول‌ها یعنی تحقیقات‌ها رو باید بیمار حتما گذارد برای اون که ما معاین کنیم که برای چی بیمار بین‌نسلی دارد. وقتی که مرد با نزد دکتر اورولوگ میاد ما تشخیص رو سر می‌گیریم از آنالیز سپوریدنی آنالیز سپرموگرام. анализи спермограммаро чӣ хел бояд супорид? Бемор дар муддати 3 рӯз ё ин ки 4 рӯз алоқаи ҷинсӣ намекунад, даст мекашад аз кашидани тамоку, спиртной, сауна, баня намеравад ва исключать мекунад стресса. Ҳамин условиёро соблюдат мекунад, меравад ба лаборатория. Дар он ҷо анализи спермашро месупорад, мо заключенияшро ба назди мо мебирад. Агар ки мо бинем ки анализиш норма зооспермия бошад, як маротиба супоридани спермограмма шарт аст. Вақте ки мо мебинем ки анализи спермограммаш изменения дорад, мо бояд беморро боз як бори дигар, бале, як бор ё ин ки ду бори дигар такроран ҳамин анализа бинем. Шояд ки ягон ҷода хато шудагӣ бошад, может ягон условияи супоридани ҳамин анализа хато кардагӣ бошад. Промежуток 2 ҳафта пас мо бояд равон кунем. Ин стандарт. Вақте ки мо патологияро ки ёфтем дидем ки патозооспермия дорад, яъне спермограммаш изменения дорад, беззеба аст, мо беморро ба дигар ташхисо равон мекунем. Ба монанди ӯзии мояҳо, исключат кардани эпидемиту, варикоцели ва дигар бемориҳое ки дар узви ҷинси мардон дида мешавад. Роӣ мекунем барои супоридани анализи пешоб, микроскопия, ӯзии ғадуди простата. Ва вақте ки патозооспермияш бошад, мо бояд ҳатман беморро барои супоридани анализи гормонҳо равон кунем. Гормонҳои ФСГ, фолликулостимулирующий гормон, лютинизирующий гормон ва пролактин, эстрадиол, як хел ҳолатҳода ингибин бедан роӣ мекунем. Тестостерон. Бале. Вақте ки ҳозир дар бораи ҳолати гап мезанем ки дар спермограмма ҳамаш нол бошад, ин ҳолатро азоспермия мегӯянд. Дар ин хел ҳолатҳо мо бояд генетически анализҳоро равон кунем. худ азоспермия ду намуд мешавад, яъне ки якум обструктивный ва дигари необструктивный. Обструктивный ин ҳамун ҳолате ки яъне ки ҳамун роҳҳои нутфабарор маҳкам шудагӣ ҳастанд, яъне ки тухмҳо сперматозоидҳоро ҳосил карда истоданду аммо ба берун намебарояд. Необструктивный бошад, худи тухмҳо яъне ки проблема доранд, ягон чи барои ҳамин ҳам сперматозоидҳоро ҳосил накарда истодааст. Ин дуюм намуд аст. خب сабабҳои ҳамин ҳосил накардани сперматозоиду дар моя дар чи аст? Чӣ сабаб мешавад? Кадом беморӣ ҳастанд ки сабаб мешавад? акай марҷон инҷа сабаб хеле зиёд ҳастанд. Баъзе ҳолатҳоеда мешавад ки ҳамун тухмҳо худашон нестанд, якум дараҷа, яъне ки дар боло мондагӣ ҳастанд, дар вақти кӯдакӣ афзоиш ёфтагӣ нестанд. Ин якум дараҷа аст. Дуюм дараҷа бемориҳои генетикӣ ба мисли ҳамун клайнфелтере ки ҳаст ки ба бенаслӣ оварда мерасонад, сперма ҳосил намешавад, дар худи тухмо проблема мешавад. Сеюм дараҷа бошад ин ҳамун бемориҳои инфексионӣ ки паратит ҳаст, кӯдакон мегузаронад, ин ҳам метавонад ба ин чиз оварда расонад. Паратита дар байни мардуми мо ғургуша мегӯянд. Бале, агар масалан шумо фарзанд доред, аҳамият додагӣ бошед ки ҳамин хел варамҳо аст дар поёни гӯш, ҳамин беморӣ паратит аст. Ин беморӣ вирусӣ аст, инфексионӣ аст ва мегузарад. Ҳатто дар синни соли калонсол, ҳамин қадар ки кӯдак калон бошад, ҳамон қадар шанси зараррасониаш беҳад баланд аст. Яъне ки метавонад мояро пурра хароб кунад, дигар моя сперматозоид ҳосил намекунад. хуб, Ёқубҷон, дар ҳолати азоспермия, ҳолате ки нол аст, ҳичи нест, кадом бемороне ҳастанд ки мо ҷарроҳӣ мегзаронем дар клиникаи Евромед, шанс доранд ки фарзанддор шаванд.
ҳастанд бемороне ки нол ҳам бошад лекин шанс дорад барои фарзанд доштан. Онҳо ки ҳастанд, кадом беморон ҳастанд? бале ҳастанд ҳолатҳое ки мо кӯмак карда метавонем. Бисёртар наиболее благоприятный прогностический обструктивный форма аст, яъне ки тухму худашон ҳосил мекунанд, лекин роҳҳошон маҳкам аст. Дар ин хел ҳолат мо ҷарроҳӣ мекунем, метавонем роҳҳое ки маҳкам аст кӯтоҳ кунем, аз нав пайванд кунем. Оянда да метавонад дар нутфа сперматозоидҳо пайдо шавад. Вале ҳангоми ин ҷарроҳӣ мо тухмҳои придаток ҳуҷайроро мегирем. ҳуҷайрои гирифтагиро мо ба клиникаи эко равон мекунем, дар он ҷо заморозка мекунанд. Оянда да ҳамин бемор занашро бурда ба ҳамин клиника метавонанд эко ё ин ки икси гузаронанд ва соҳиби фарзанд шавад. Дуюм ҳолате ки мо метавонем кӯмак карда, лекин прогностически шанс камтар аст, ин ҳолате аст ки ҳамун тухмҳо худашон ҳосил карда наметавонанд ҳуҷайроро. Дар ин хел ҳолат мо ҳам ҷарроҳӣ мегузаронем, баъд аз стимулятсия ҷарроҳӣ мегузаронем ва аз дохили ҳамин тухмҳо ду тақсим мекунем, таги микроскоп хати точкое мекунем ки ҳамун каналисҳо кушод ҳастанд. Шояд ки дар ҳамун каналисҳои кушод ҳуҷайра бошад. ҳамун каналиси кушода ба эмбриолог равон мекунем, дар он ҷо таги микроскоп хати мековад, ҳуҷайраро ки ёфт, мо дар занг мезанем, мегӯяд доктор ҳуҷайра ёфт шуд. Гирифта ҳамин ҳуҷайраро заморозка мекунанд, оянда да эко мекунанд. мо барои чӣ мегӯем ёқубҷон? Ба хотире ки баъзе беморон моро мебинанд ва азоспермия доранд, фоизашон нол аст. Кадоми онҳо яъне ки бисёртар аз қафои тавбат шаванд? Шахсоне ки ҳаҷми мояшон хуб аст, яъне онҳое ки бениҳоят мояи хурд доранд, мутаассифона дар бисёр ҳолатҳо мо кӯмак карда наметавонем, вале ба ҳар ҳол шумо бояд ФСГ, ЛГ ва гормоное ки мо номбар кардем бояд според. Баъд ҳолате аст боз ки мо кӯмак карда метавонем вақте ки гипоганадизм доранд, ягон мушкилӣ дар боло аст, дар гипофиз ва сабаби кам ҳосилшавии ФСГ ва ЛГ мешаванд ва мо бо таври сунъӣ яъне ба бемор ҳамин гормонҳоро мегузаронем ва дар мояи онҳо дар яъне моя бале сперматозоидҳо ҳосил мешаванд, яъне зиёд мешаванд. Лекин агар мо бинем масалан ёқубҷон мояҳо хурд ҳастанд ва ФСГ баланд аст, ингибин паст аст, мо ин ҷарроҳиро бефоида намегузаронем, ба хотире ки мутаассифона айни замон на танҳо мо, агар ҳатто амрико ҳам раванд, ягон нафар кӯмак карда наметавонанд, ба хотире ки бемореам доранд. Мегӯяд ки ёқубҷон ман хеле бисёр дегам хунҷо мегӯяд ки азоспермия нол аст, мояҳо хурд ҳастанд, мегӯянд Ӯзбекистон рафтам, мана гуфтанд ки мо стимулятсия мекунем, эко мекунем, гарантияш қатӣ соҳиби фарзанд мешӣ ва фалон доруи бо биадабавки аст, ҳамуна мехӯред, шумо фарзанддор мешед. Мардуми мо мутаассифона ба ҳамин чиз бовар мекунед. Бовар кунед, ман бисёрам хел бемор дорам ки Ӯзбекистон рафтагианд, Русия рафтаги ҳастанд ва ҳамин чизҳоро гуфтагӣ пешниҳод карданд. Дар Русия хеле камтар ин чизҳоро вай мешавад, ҳамунам ягон клиникаҳои частни ҳастанд ки ҳамин хел аз ҳамин чизҳо истифода мекунанд, вале дар мутаассифона дар Ӯзбекистон ҳамин чиз бисёртар аст. Ман намедонам барои чӣ беморони мо зиёдтар ба ҳамун ҷо эътиқод мекунанд, вале мебиям мебинем ягон шанс надорад. Мо клиникаи Евромед ҳамин хел вай аст ки агар ки мо бо бемор озод ошкоро суҳбат мекунем, тоқа суҳбат мекунем ва мефаҳмонем ки бародар ин хел роҳ ҳаст. Агар роҳ набошад шумо пули калон. Ҳамин табобати бенаслӣ ёқубҷон аз дигар бемориҳо чӣ фарқ дорад? Бениҳоят пули калон сарф мешавад. Як гармоне ки мекунед, як хел вақт, як хел гармоне ҳастанд ки дар як инъексия кардан $100 меравад. Ин мисли простатиту дигар бемориҳо нестанд ки шумо 1000 сомон, 1500 табобат гиред. Баъзе вақт то 20-30 ҳазор сомон бемор метавонад дар як моҳ сарф кунанд, агар бо ҷуфт сарф кунанд. Криоконсерватсия гуфта чиро мегӯянд, дар кадом ҳолат мо бояд сперматозоидро ях кунонем ва чиро ях кунонда мешавад умуман? Акаи Умарҷон, беморон бисёр вақт мебиёянд олигазооспермия қатӣ. Ин маънои он дорад ки ҳамун сперматозоидҳо кам ҳосил шуда истоданд. Консентрасияш бале, консентрасияш кам аст ва то рафт агар бинем агар вай кам шуда рафтан мегирад. Барои пешгирӣ, ин барои он ки мисол мард умед аз падарӣ накунад. яъне ки мо табобат мекунем, ҳатман табобат мекунем, лек боз як кори дига аст, чиқали ки шумо гуфтем криоконсерватсия, ин маънои яхкунониро дорад. яъне ки мо ба мард тавсия медиҳем ки рафта шумо криоконсерватсия кунед, яъне ки ҳамун сперматозоидҳое ки ҳозир доред шумо, ҳамонро криоконсерватсия кунед. Дар ҳолате ки агар нол ҳам шуд, он кас метавонад аллакай аз ҳамун сперматозоидҳои худ истифода барад. Ин худи ҳамун сперматозоидҳои худашон ҳастанд, дар оянда аллакай метавонад ки аз ҳамун сперматозоидҳои худашон, собствени сперматозоидҳо истифода баранд, яъне ки худашон падар мешаванд, яъне ки эко ва икси мекунанд. эко икси мекунанд, бале. Ҳамчунин боз метавонад занҳорам аз ин методика истифода баранд, яъне ки метавонад ки ҳуҷайраҳои худро онҳо низ ях кунонанд, ки дар оянда ҳомиладор шаванд. Бо роҳи ҳамун эко икси чиқали ки гуфтем. Бале, чанд вақт ях кунонда мумкин аст? Метавонад ки
5 сол вистад. бале чӣ бане яка Умарҷон метавонад аз ҳамин 1 сол то чӣ қадаре ки хоҳад амун дар ин ҳамчун як банк аст банке ки сперматозоидҳои худро дар он ҷо нигоҳ медорад яъне ки яхкунонда меистад дар ҳолате ки дар кор шавад лозим шавад аз он сперматозоидҳои худ метавонад ки истифода барад бар. Яле як новост пайдо шудагӣ буд ки дар Амрико буд агар хато накунам ки дар Авропа буд нафари таваллуд шуд баъд аз эко ки эмбриони онҳоро дар давоми 30 сол ях кардагӣ буданд. Дуруст. 30 сол ях кардагӣ буд баъд аз 30 сол гирифта истифода бурдан фарзанд таваллуд шуд. бале баъзеҳо дар ин ҷо Яқубҷон ози мо давлати агар ки демократиям бошем ба ҳар ҳол мусулмонон основной масса 90 чанд фоиз мусулмон аст мо баҳодии динӣ намекунем ба хотире ки мо духтур ҳастем мо баҳодии фақат тиббӣ мекунем ки ин чиз мумкин аст мумкин нест бояд ки олимони дин ҳамин масъала гап зананд ки ҳамин эко мумкин аст ё ки мумкин нест ба ҳар ҳол ҳатто олимони назди ман мегӯянд олимони дин ки фарзандонашон рафта эко кардагӣ ҳастанд. лекин агар ҳамин логически агар фикр кунем дар он ҷо ягон чизи бегона истифода намешавад. бале. Клетка ҳуҷайраи ҳамин мард аст, ҳуҷайраи ҳамин зан ҳаст, ҳардушон никоҳ доранд. Просто ки якҷояшавии ҳуҷайраҳо беморӣ аст ки намешавад. якҷояшавии ҳуҷайраҳо дар вақти экоикси таги микроскоп намешавад а вақте ки бо рӯи алоқаи ҷинсӣ дар дуруни трубкаи зан ҳамин қадар чӣ аст отличия дорад. Дар он ҷо бо зани шумо занак сару кор мекунад гинеколог репродуктолог. Аз тарафи мард фақат танҳо як бор рафтан ҳамун ҳуҷайраҳошро наспоридан шарт аст тамом. Дигар ҳама кору бор бо ҳамун зан мешавад. оли дар бораи эко ҳам камтар яъне ки зиёдтар суҳбат мекунем мефаҳмонем. Боз як чиз дига ҳам яхкунонда мешавад эмбрион вақте ки аллакай сперматозоид ва тухмуҷайраи зан якҷо шудаганд ва 5 рӯз сабр мекунанд эмбрион ҳосил мешавад 5-6 рӯз ҳамона гирифта ях мекунонанд ки аз ҳама гӯем ки прогностически благоприятни барои эко кардан аз ҳама хуб ҳамун аст. Як саволи дига аст Охунҷон ҳастанд бисёр беморон ки савола метавонам худам ҷавобша медонам. Бисёр беморон савол метавонанд ки доктор ба ман дору укол витамин массаж бисёр чи назначит ки чтоб аз ман фарзанд писар шавад. 3 духтар дорум 4 духтар дорум ягон тавобати ман дабука ки писар шавад. Ҳастанд ҳам хеле тавобатҳо вуҷуд доранд ё ин ки не? ака Якубҷон дар ҳақиқат ин хеле савол беҳад зиёд мешаванд. Мехоҳанд баъзе касон мехоҳанд ки писардор шаванд баъзе касон мехоҳанд ки духтарчадор шаванд. бо то ки бепурсанд чӣ қадар алоқаи ҷинсӣ кунем ки мо писардор шавем ё ин ки духтарчадор шавем. мутаассифона ака Якубҷон ин хеле на дору ҳаст ягон доруи сеҳрнок нест ягон на укол аст на ягон хел ба қавле гӯем позае аст ки алоқаи ҷинсӣ кунанд ки ё ин ки писар шавад ё ин ки ин доди худованд аст чӣ хеле ки ҳамун дар насиб бошад ҳавай чиз мешавад. ин мо кӯмак карда наметавонем бо ин чиз. ҳаст ҳолате ки дар тиб ҷинси кӯдака муайян карда шавад. бале генетически муайян мекунад ҷинси кӯдакро аммо ин дар тоҷикистони мо ба фикрам ки намекунанд ин корро ака Умарҷон. дар давлатҳои дигар мумкин дар Аврупо бошад лек дар мо нест. бале ин чиз дар протоколи эко мешавад вақте ки як чанд эмбрион баъд аз икси пайдо мешавад мисол бигзор ки 5 эмбрион пайдо шуд аз ҳамин 5 эмбрион материал мегиранд равон мекунанд ба генетически лаборатория. дар он ҷо муайян мекунанд ки ҳамин эмбрионо писар аст ё ин ки духтар аст. вақте ки диданд ки мисол якумаш ва чорумаш писар аст значит писар агар хоҳанд значит ҳамин якуми чорумаша мегиранд перенос мекунанд ба маткаи зан ва мешавад писар. дар Тоҷикистон қонуни ин нест ки мо фарзандро интихоб кунем писар ё ин ки духтар ва ин хеле анализот то ҷое ки ман медонам то ҳол вуҷуд надоранд оянда набояд пайдо шавад. дар Федератсияи Русия ҳам чӣ хеле ки ман медонам дар он ҷо ҳам мумкин нест ғайриқонунӣ аст. баъд аз вақте ки ягон генетически отклонение мард ё ин ки зан доштагӣ бошад дар ҳамон ҳолат мо метавонем генетически анализ дарои кунем муайян кунем писар ё ин ки духтар. баъзе ҳолатҳо ҳастанд Якубҷон масалан зан наметавонад ки дар батни худаш писарро қабул кунаду яъне вынашиват кунад. барои ҳамин ҳамчун медицинское показание гуфта метавонанд ҳамин хел тест гузаронанд ва ҳам фақат занро гирифта барое ки ҳамин мисол писар метавонад переносчики генетически беморӣ бошад. бале бар замин чӣ хеле ки гуфтем дар бораи эко гап задем ака Якубҷон чӣ хеле ки духтарчаро ё ин ки писарро интихоб мекунанд мисол дар давлатҳои европаӣ шояд бошад то ҳатто ки ман дар он ҷо хонда будам ки метавонад ки дугонӣ таваллуд шавад ин ҳам ҳаст. бале бисёр вақт дар ҳангоми эко кардан
ё икси кардан бисёртар ҳамин ду кӯдакро мегузоранд, ду эмбрион мегузоранд, бисёр вақт меқапад ва ту кӯдак мешавад. Баъд акнун биёед дӯстони азиз каме дар бораи эко ва икси суҳбат мекунем. Ҳамин эко чист, икси чист? Беморони ман мехоҳам ки фаҳмонем чи аст. Ба хотире ки миф дар бораи эко масалан беҳад зиёд аст. Мегӯяд ки эко ҳангоми эко кардан аз сперматозоиди дигар марда мегиранд, ворид мекунанд ва ин яъне ки ҳаромӣ мешавад, фалон чи аз нигоҳи динӣ. Ва мо мехоҳем фаҳмонем ки ҳамин чи аст, эко чи аст ва икси чи аст. акаи Умарҷон, дар ҳақиқат эко икси фарқият дорад. Эко ин вақте ки дар як пробирка мегиранд, дар он ҷо ҳуҷайраҳои зан аст, аз болои он боз ҳуҷайраҳои мардро якҷоя мекунанд. Сперматозоидош. Бале, сперматозоидҳоро якҷоя мекунанд ва кадом сперматозоид ки бошад дарояд, бо ҳамун мисол гӯем ҳомиладорӣ сар мешавад. Икси бошад вақте ки ҳар як сперматозоидҳоро мебинад, интихоб мекунанд дар он ҷо сперматозоидҳои мисол ягон хел беморӣ надошта бошад ё ин ки ягон патология надошта бошад, ҳамонро интихоб карда баъд вориди ҳамон ҳуҷайраи зан мекунанд. Ин аст икси. Бале. Шанс ёқубҷон дар кадомаш беҳтар аст? дар икси. Бале. Дар икси бисёртар мешавад ба хотире ки беҳтарин сперматозоидро интихоб мекунанд. Баъдан ҳаминҷо миф яке аз саволҳое медиҳанд ки ҳангоми эко кардан метавонанд аз сперматозоиди дигар каса гиранд. Ҳамин чӣ нуқтаи назар дорем? Ин чиз ғайриимкон аст. алиш кардан ин корро ягон кас, ягон клиника намекунад. То ҷое ки мо медонем, барои $3,000 шумо, $4,000-5,000 шумо ягон кас клиникаи худшо ба хатару ҷони худшо ба хатару ба тюрма чиз намемонад. Баъд дар як моҳ хато накунад то $200,000 кор мекунад, барои $3,000 то ягон вақти кора намекунад. Бале, ҳастанд ҳолатҳое ки дар ҳақиқат мекунанд фақат бо розигии тарафайн ва шумо дар он ҷо имзо мекунед ва дуюм шумо ҳамун сперматозоида мехарен, пул метен, пул дода ҳамун сперматозоида мехаред, ҳеҷ кас бепул шуморо донорский вай наметиҳад. Агар занам бошад михел масалан тухмуҷайраи зан агар кор накунад, ҳаст донорский яйцеклетки тухмуҷайраи зан, онам мехаранд, нархи гарон дорад ва ин чиз аз нигоҳи ислом дуруст нест. Ба хотире ки мо хай суҳбат мекунем бо олимони динӣ, ин чиз мумкин нест, лекин баъзеҳо ҳамин корро мекунанд ва он интихоб дар дасти худи онҳо аст. Мо нисбати онҳо ҳеҷ чиз гуфта ҳам наметавонем, лекин ин чиз дар Тоҷикистон ғайриқонунӣ аст. Дар Тоҷикистон ҳеҷ кас намекунад. Эко чӣ қадар нарх местад? Агар ягон маълумот дошта бошем, ман мисол медиҳам ки дар Аврупо ин давлатҳое ҳастанд ки аз $5,000 шурӯъ мешаванд, дар Амрико аз $10,000-15,000 шурӯъ мешавад як протсидураи эко. Дар Русия ҳам аз 300-400 рубли русӣ сар мешавад. Кай ҳастанд гӯем бе пулам аст, бо страховкаи ОМС меравад, лекин беҳад навбати зиёд местию кашокаши зиёд дорад. Дар Тоҷикистон ҳастанд клиникае ки эко мекунанд. То ҷое ки ман медонам ду клиника аст ва нархи эко чӣ қадар аст? Ягон маълумот доред шумо? нархи сарфкунӣ маблағе ки меравад? Маълумоти пурра надорам, лекин то даун прайси онҳо аз $4,500 боло сарф мешавад. Бале, аз $4,500 кам намерад. Ба хотири чи аст? Ба хотири аст ки метавонад зиёд шавад, то $7,000-8,000 шавад. Ба хотире ки агар зан беморӣ доштагӣ бошад, баъзе гормонҳое ҳастанд ки пули калон қатъи, яъне харида мешаванд ва гузаронида мешаванд. Ва эко ягон гарантия дорад? Баъд ёқубҷон бисёр не чиз медицина гарантия, ман худаш дар медицина хеле гап нест. Тем более дар ҳамин эко фақат аз тақдират мебинӣ. Шанси ҳомиладорӣ чанд фоиз аст? То ҷое ки ман медонам, статистикаи ҳар клиника ҳар хел аст. Ҳастанд клиникое ки бениҳоят пешрафта ҳастанд, дар муддати уже 20 чанд сол ҳамин кор қатъи заниматсия мекунанд, статистика онҳо хубтар аст, баландтар аст. То ҷое ман медонам як клиникое ки то 35-40% эффективност доранд. Дар Тоҷикистон мо намедонем, статистикаро бояд ҳамон клиникое ки мегузаронанд ҳамин экоро бояд онҳо пешниҳод кунанд. Ҳастанд рафиқое ки ман доштам эко кардан шуд, ҳастанд рафиқое ки дорам ки кардан нашуд. ҳатто спермограммаи хубам доштан нашуд, спермограммаи паст ҳам доштан шуд. Барои ҳамин ин дар тақдиратон. Бале, бениҳоят нозукиҳои бисёр дорад ҳамин кардани эко икси. дар он ҷо бояд ҳам мардро тайёр кунӣ пеш аз эко кардан. Бале, ҳуҷайрое ки сифати хуб мо гирем. Бояд занро тайёр кунӣ, бояд рӯзша муайян кунӣ, вақти маткаи зана тайёр кунӣ, эндометрияша. Нозукиҳои зиёд дорад. Барои ҳамин просто эмбриона мо гирифта перенос кунем, дигар нюансоша аҳамият натиҳем, ин чиз қатъи баъд шанс камтар мешавад.
یعنی تو چند تیارگاری زیاد بینیم همونقدر شانس زیادتر میشود برای معامله شوی. خب بعضی реклама ҳастанд хунҷон дар интернет ман бисёр мебинам фалон бейби чим номушро намегирем пурра бисёр реклама мекунанд ки ҳамина шумо мехӯред соҳиби фарзанд мешавед. оиди ҳамин чиз чӣ гуфтанӣ ҳастед? Акай Умарҷон, ин рекламаҳо дар ҳама ҷо қариб ки тақсим чӣ шудагӣ ҳастанд, паҳн шудагӣ ҳастанд, вале беморҳо мебиёнд ака ма ҳамин чиза 3 моҳ 6 моҳ 6 хӯрдаистам фоида накардистам чӣ ба ин ҷо бояд гуфт ки мо аввал ташхиси аниқро гузорем ва проблемаро муайян кунем ва баъд борои ҳамун аз пушти ҳамун проблема табобатро сар кунем. Дар ин ҳолат шанси ҳомиладоршавӣ зиёдтар мешавад, не ки куркурона агар доруро хӯрему ҳомиладоршавӣ ба вуҷуд биёяд. Унҷо масалан метавонад ки проблема дар тухмо бошад, проблема дар гормон бошад ё ин ки умуман инфексия дорад ки ҳомиладорӣ ба вуҷуд наомадааст аст. Барои ҳамин аввал проблема муайян кардан дар кор, баъд дору истеъмол кардан дар кор. Ҳама вақт ин ҳам хел аст. барои дӯстони аз бовар накунед хеле чуда дору вуҷуд надорад. доруи серноки ки шумо мехӯред ҳамуна фарзанддор мешед ин хеле нест. мо ҳамчун табобати иловагӣ барои шумо баъзе витаминҳо баъзе антиоксидантҳоро менависем, дар ҳақиқат менависем, лекин но 100% исбот надоранд ки шумо спермограмматон хуб мешавад. яхе бемор ҳастанд ё куҷо мегӯяд ки ҳамин доруро ма дар бинависонед, ман мебинам 150 кило вазн дорад, гормонҳо ҳама нохубанд, албатта спермограмма паст аст, дар замин аст, мегӯям ки ин хел доруро мехӯред, лекин шумо давоми 6 моҳ бояд вазна ин хел кунед, ин хел кунед. мераванд доруро мехӯрад, ягон тағйирот намешавад, ба хотире ки режими зиндагии шумо, вазни шумо, чанд соат шумо хоб мекунед, ба варзиш машғул намешавед, мешавед, ино ҳамаш таъсир мегузаронанд ба ваи шумо, спермограммаи шумо. баъд як чиз дига бисёр суол мекунанд, мегӯяд ки хуҷон ҳамин спермограммаи ман 0 аст, мебиёям беморро мегӯяд 0 аст, ҳамин айрӯи асаб набошад, мегӯяд ҳамин хеле ҳолатҳо. вале асаб ягон вақт 0 намекунад. сабабоша уже гуфтадем. асаб пас мекунад, лекин 0 намекунад. бисёр беморҳо ҳам мебиёянд ки вай мекунад. ҳамин варикоцеле ҳам ҳамин хел аз дӯстони аз яктарафа варикоцеле дорад, мегӯяд фоизон 0 аст. лекин ҳамин айби варикоцеле бошад, не айби варикоцеле нест дӯстони азиз. ана инҷо бас суол мешавад ки бемор варикоцеле дорад, моё ҳаҷма хубанд, лекин азоспермия дорад, фоизон 0 аст. дар ҳамин ҳолат пеш аз табобат сар кардан варикоцеле ҳам баромадагӣ аст, мо ҷарроҳӣ мекунем ё ки намекунем? акай Умарҷон, инҷа дидан дар кор аст ки варикоцел худ нишонаҳои худро дорад, як нишондодҳои аниқе дорад ки мо дар он ҳолат метавонем ҷарроҳишон кунем. ин ҳамун дардмандӣ дар мавқеи тухмҳо, албатта ки баъд хурдшавии ҳамун тухмҳо ва сеюм бошад пастшавии спермограмма. аммо дар вақте ки 0 аст, мо вай касро агар ҷарроҳӣ ҳам кунем, ба хотири ҷарроҳӣ мекунем ки тухмояшон хурд нашавад, ба хотири ҷарроҳӣ мекунем ки дардмандӣ дигар азият надиҳад. Лек чикел ки гуфтем варикоцел ҳеҷ вақт 0 намекунад, то ки пас мекунаду 0 намекунад. дар ин ҳолат варикоцел агар мо ҷарроҳӣ ҳам кунем, ёрдам дода наметавонад. фақат мо ба хотири чӣ ҷарроҳӣ мекунем? ба хотире ки ҳамун стимулятсия ки кунем, шанси таҳқиқотҳо ҳастанд дар ҳақиқат ки агар варикоцеле гиред, варикоцелеро ҷарроҳӣ кунед ва стимулятсия кунед, шанси пайдошавии сперматозоидҳо зиёдтар мешавад. Ба ҳамин хотир мо ҷарроҳӣ мекунем. лекин агар мо бинем масалан моёи шумо бениҳоят хурд ҳастанд, шанси шумо бениҳоят кам ҳастанд ва шумо варикоцеле доред, дар ин ҳолатҳо мо бисёр вақт тавсия намедиҳем, ҷарроҳӣ ҳам намекунем, ба хотире ки бар ягон чиз қариб ки таъсир намекунад ғайр аз тестостерон, яъне гормони тестостерон. вақте гап дар сари варикоцел рафт, акай Умарҷон, як чизро ба хотир овардам, мо бояд ин чизро ҳатман гӯям. аллакай дар рилсҳои худ, дар историҳои худ ман ин чизро гуфтагӣ ҳастам, як бор дигар мехоҳам такрор намоям барои одамоне ки нав мебинанд моро. нафаре омада буд назди ман, бачаи ёш аст, ҷавон аст, мегӯяд ки акай ман варикоцел дорам, хеле шидагӣ, амира чӣ кор кунем бояд? ман гуфтам ози мебинем, дар ҳақиқат лозим бошад ҷарроҳӣ мекунем. вақте ки мо ҳамавақт ҳар як бемори ман назди ман мебиёяд, осмотр мегузаронам, мебинам, дидан дар кор ки дар чӣ ҳолат ҳастанд тухмҳошон, палпатсия мегузаронем. вақте ки ман мебинам тухмҳо то дараҷаи хурд шудагӣ ҳастанд ки бачаи нахурд шудагӣ ҳастанд, акай Умарҷон, болои вай венабудагиё зиёдтар набарот калонтар ҳастанд. барои вай кас гуфтам чива шумо ба барвақттар наомаден, ҳамин чизро то мушоҳида кардем, чива наомаден? мегӯяд ки ака ман метарсидам, бо иҷа меом изо мекашам, мегӯянд ин ҳамун тарсу изокашӣ яке аз факторҳои асосие мебошад ки мард ба духтур намебиёяд. аз ин хел чизо тарсидан дар кор нест, аз ин хел чизҳо изоам кашидан дар кор нест. ин беморӣ аст, бемориро табобат кардан дар кор аст. ҳамчуне ки мисол гирем, агар дилатон мисол ягон ҷои дигаратон дардмандӣ мешавад, ба табобат кунӣ меравед, инҷа ҳам ҳамун чиз аст. инам табобат кардан дар ҳамин ҳолати бенаслӣ, дар менталитети мо ҳамин хел аст бачаҳо ки баъзе беморон худашон дар охир мебиёянд, мегӯям ки чанд сол шуд бенаслӣ, мегӯяд 3 сол шуд. дар 3 сол ягон духтур рафта будӣ, мегӯяд ки ман умуман духтур рафтагӣ нестам. мегӯям чанд бор оилата
мардак бори равон кардагӣ гинеколог мегӯяд 10-15 бор рӯй кардагам. мегӯям чӣ ба худатон намедост? ма гуфтем айб да ҳамун зан май шояд ман 100% хобухезм созай ку алоқаи ҷинсии шумо метавонад дар ин чиз умуман дахл надошта бошад. шумо дар як рӯз 10 бор алоқаи ҷинсӣ карdatонед, лекин метавонад азоспермия дошта бошед, фоизи шумо 0 бошад. баъдан мебиёяд бовар кунам ки бемор доштам, ман 3 сол бесплодия бенасли оилааш 10 бор зиёд рафтаги аз гинеколог худашон мебинем фоизо азоспермия аст 0 аст. мегӯям чӣ ба нағз бурдӣ? мегӯяд ҳамам нағз буд ку. чӣ хел? мегӯям 2 бор 3 бор 0 аст. ба ҳамин хотир дӯстон вақти бенаслӣ мешавад, ин мушкили дар ду тараф аст, бояд равед ду каса муайян кунед. айби ту аст, айби ин аст гуфта агар гардед натиҷа наметавад. инҷо бояд якҷоя кор кунед. хоҳед натиҷа гиред, якҷоя якдигаро дастгирӣ карда, поддержкаи якдигари қати шумо метавонед соҳиби фарзанд шавед. вақте яктатон фоизатон хуб аст, лекин ҳамсаратон бемор аст, вақте ҳар рӯз ҳар гап мегӯед, вай бечора ҳамун качествои ҳамун яйцеклетка тухммуҷайраи вай ҳам паст мешавад, ба хотири доимо дар таҳти стресс қарор дорад. акнун дар бораи саволҳои камтар суҳбат мекунем ки аз ман мепурсанд ки ҳамин чӣ чизҳо факторҳое ҳастанд ки аз берунан спермограммаи мардро сперматозоидашро кам мекунад. масалан сауна метавонад пас кунад? бале, сауна метавонад пас кунад. Ба кадом хотир? ба хотире ки тухмҳо чикле ки акай Якубҷон алакай гуфтанд, ҷудо аз организм ҳастанд. вай бояд тасби паст дошта бошад. ин 34-35 дараҷа аст. тасби бадани мо бошад 37 градус дараҷа дорад. вақте ки гармӣ таъсир мекунад, сперматозоидҳо ин хеле қобилияти зиндагикунонӣ дар тасби баланд надоранд. ин хеле қобилиятро надоранд. ба ҳамин хотирам ҳосилшавишон ҳам кам мешаванд дар худи тухмҳо ва ҳамчунин боз пайдо мешавад ки ҳаракатнокишон суст мешавад. дар вақте ки сауна мераванд бисёр гармӣ таъсир мерасонад. умуман ҳамин гармӣ моя гармиро дӯст намедорад. Бале. акун ба тестостерон таъсир намегузаронад то ҷое ки таҳқиқотҳо ҳастанд, фақат ба ҳамин сперматозоид. баъд мепурсад ки ба ман дигар сауна наравам. не Камарҷон, барои чӣ рафтан гирад? албатта ки баъде ки ҳомиладорӣ ба вуҷуд биёяд, баъд метавонад саунам равад, дигар ҷоям равад. хуб, биёед акнун каме дар бораи табобати бенаслӣ суҳбат мекунем, дар бораи роҳҳои табобаташ. агар масалан варикотсели бошад, фаҳмидем ки ҷарроҳӣ мекунем. агар ки гормонҳо хуб набошанд, Якубҷон, чӣ кор мекунем? бале, агар гормонҳо хуб набошад, мо коррексия гормонҳоро мегзаронем. ин хеле ҳолатҳо дорад, на кам аз 3 моҳ бояд бемор. барои чӣ 3 моҳ? ҳамин бисёр баъзе ҷо 10 рӯз табобат мекунанд, мегӯянд ки кӯдакдор шуд. бисёр беморҳо дар ҳамин пеш аз табобат ма мефаҳмам, мегӯям акай бемори шумо беморӣ нест ки ман шумо дар 10 рӯза дору надистам, шумо баъд аз 10 рӯз тамом сол шуд. не, бисёр ҳолатҳо дар 3 моҳ сар мешавад. яхе ҳолатҳо то 1 сол табобат менависем. барои чӣ 3 моҳ? барое ки ҳамин ҳосилнокии созревания сперматозоидов ҳамин аз моменте ки сперматозоид пайдо мешавад то ҳамин баромаданаш 70 чанд рӯз оли мо ҳисоб кардаги ҳастанд, 70 чанд рӯз дар кор аст. барои ҳамин 70 чанд дар муддати ҳамин қадар вақт бояд дору истеъмол кунад ё ин ки укол гирад. ғайр аз уколу дорҳо бояд баъзе тавсияҳо ҳастанд ки мо битем бисёро такя мекунам ба ҳамин дору укол, лекин 50% зиро боз мекунем. бале, вазни зиёд Режим- бошад, бале. бояд вазнша хароб кунад. агар шабону дер хоб равад, бояд барвақттар хоб равад, питаниеша нормализоват кунад, стрессро бартараф кунад. варзиш инҷо баъд савол аст ки бисёриҳо фикр мекунанд ки варзиши вазнбардорӣ, баланди баъд вазн баршон, баръакс зиёди баъд ҳам машқ кардан метавонад баръакс спермограммаи шуморо, сперматозоидатонро паст кунад. бояд умерена барои худатон машқ кунед, аз он зиёд барои шумо тавсия намедем. хуб, барои доруҳо гап задем, барои витаминҳо ҳам суҳбат кардем, барои ҷарроҳиҳо ҳам суҳбат кардем. дӯстони азиз, фикр мекунам ки ягон нуқтаи намон ки мо баррасӣ накарда бошем. оиди ҷинс ҳам суҳбат кардем. иловагӣ бошад, бале, метавонед дӯстони аз дар зери ҳамин навор нависед, ягон суолҳо бошанд. баъд як чиз дига ман мехоҳам илова кунам ки барои яъне интихоб кардани ҷинс ягон намуд календару ҳичи вуҷуд надорад. мо дар примерои худамон метавонем гӯем ки баъзеҳо календар фалон фалон чӣ гуфтанд, умуман дахл надорад. фарзанд писар мешавад, духтар мешавад, ин аз ҷониби худованд аст. барои ҳамин муҳим шавад, духтар бошад чи писар бошад, ба хотире ки баъзе беморон мебиёянд ки ин социальная проблема аст. дӯстони азиз, беморон мебиёянд ки 17 сол 16 сол бенаслӣ доранд. ино одамоне ҳастанд ки тасаввур кунед ки хола, ама, тағо ҳама дар зиндагии уно қуш шудагӣ ҳастанд. ҷомеа, ҳамсоя, ҳамсинф, ҳамкурс, кие ки ҳамин мешиносад қуш мешавад ки фарзанд шуд нашуд, шуд нашуд. но таҳти стресс доимо қарор мегиранд. барои ҳамин дар ин ҳолатҳо якумаш ки шахсоне ки ҳамин ҷо якумаш ҳеҷ гоҳ ҳамин савола натиҳед. яке аз маслиҳатҳои ман ҳамин аст ки ҳамин ду кас зиндагӣ доранд, 2 сол кӯдак намешавад, 5 сол намешавад, кордор нашавед. ман боварӣ комил дорам ки оно худашон медонанд ки аз чӣ гузашта истоданд, фақат худованд медонаду ҳам худашон медонанд. кордор нашавед, дамно
бигзор чӣ хеле ки зиндагӣ мекунанд худашон шояд план карда истода бошанд пас аз 2 сол шавад пас аз 3 сол шавад барои ҳамин шумо боз якбора болои ҳамун гӯем ки ҷароҳат боз намак мепошед барои чӣ он худаш бечора бемор ина фикр карда истодааст. дӯстон аз дар ин ҷо фикр мекунам мавзӯъро ба анҷом расонем ба хотире ки мавзӯъ бовар кунед мавзӯъи бениҳоят калон аст агар мо то паго ҳам суҳбат кунем буд намекунем чун агар ки суолҳо бошанд марҳамат дар зери ҳамин навор нависед навори ҷолиб аст фоиданок аст хоҳиш мекунам ба ёру дӯстони худ равон кунед лайк гузоред ва дар комментарий ягон фикру ақидаи худро нависед барои мо ин чиз муҳим аст. мо подкастро ба хотири чӣ мекунем ба хотири шумо мекунем ки шумо маълумоти тиббитон хубтару беҳтар шавад ба ҳар як сафсатаву ба ҳар чизи дурӯғ бовар накунед дорои дурӯғ рост истеъмол накунед. мақсади подкаст кардани мо баланд бардоштани савияи дониши тиббии шумо аст. худованд ҳеҷ касро ба ҳамин чизо ба ҳамин проблемаҳои бенаслӣ гирифтор накунад. мушкили ҷомеа аст ва зиёдтор рӯз аз рӯз мутаассифона зиёд шуда истодааст ва агар ягон шиносои шумо ҳамин мушкилиро дошта бошад метавонед наворро равон кунед маълумот гиред марҳамат биёед дар клиникаи Евромед то қадри имкон мо ба бемор кӯмак мерасонем ва агар ягон гуфтанӣ бошед охунҷон ёқубҷон марҳамат гап занед мо барномаро ҷамъбаст мекунем. ташаккури зиёд барои даъват ба подкасти навбатӣ. чизе ки мо бояд мегуфтем дар ин подкаст уже гап задаги ҳастем агар ягон чизро пропускат кардагӣ бошем дар комментария нависед иншоалло ҷавоб медиҳем. муҳим роҳ афтода нашавед дилхунук нашавед марҳамат биёед то қадри имкон барои шумо кӯмак мерасонем то боздид худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед хайр.